Салом алейкум мардум. Созе худат инҷа. Пага Тоҷикистон мерам. Рӯзи 13 насиб кардагӣ боша сатои 3 регистратсия май сатои 5:20 мекунам. Кадоме да ҳами доруҳо лозим боша гап занен ози пака сумкама ҷамъу гир накардагим пага то сатои 1 вақт дорем занг занен ҷамъ кунам барам то нигоҳ кунем дору барои мастапатия, доруи азабу ҷин, доруи печен, доруи давлени норми мастбой пажилудужи ҷелеза, доруи систит энурез барои одамое ки пешобшона кӯдакои пешобшона дошта наметавонанд ё мардакои калон пешобшона дошта наметавонанд ку тар мекунанд барои аваё бо инҷода жилуду гасад ҳодиҷа почки аст барои гурда барои простатит воспалени хина гирифтагӣ барои ваё баъдҷа бросаен курик барои одамои сигарета мехоҳам қатан сигареткашое ки мехоҳам қатан барои ваё витамини D3 астад баъд ин масланам барои ҳами одамои нос сигарета партизан мехоҳанд ку барои аваё хоб нигоҳ кунед даиҷа миноксидили 5% дорум миноксидили 16% дорум миноксидили 15%. Миноксидила медонед чиям барои одамое ки ришон тунукай мехоҳанд ришон ғав шуда дастҳои тихи меларза ва худо ин хиларзида нигоҳ ку миноксидили 15%, 16%, 5%. Баъд даиҷа масла чуда астад барои кӯдакое ки қирпактар дану гриппану мисол ангена доранд хушон барам мекунад ку барои ваё хоб даиҷа кисал ҳиндира решаш имбир тоза хоб даиҷа манталина капсула барои одамои почаҳошон дард мекунад устуғон дард миёншон дард мекунад дастҳошон дард мекунад барои аваё баъд ин иҷода витамин астад узмакс меган ина кӯдакода метиҳан медонена витамин ҳами ҳар чизи хубай барои кӯдакҳо ин астад хоб даиҷа астад эпидемия паста бародарои азиз барои одамое ки воспалени хина гирифтагӣ простатит доранд баъд мехоҳанд вай мардишон зиёд шавад муддати ҳамхобагишон долга давом кунад барои аваё ҳам эпидемия паста дорум ҳам ини чи инам эпидемия паста эмпилус меган инша инаш 700 рубла инаш 1,5 рубла бо даиҷа астад шабат королевский астад бо даиҷа ини хели замбурак мегӯем мо акӯ инам барои ҳамин хӯи мардира зиёд кардану васфалени хини гирифтагӣ барои авая ва ин иҷода мази френк ин мази френк барои муддати ҳамхобагиро дароз кардан ина мази миёндар донундагиам бачаҳои пастани мебиёянд низо мекашанд ном шакилан мегӯянд мази миёндар иниш мази миёндар дар хулоса ана иниш балзами чия штурмур равғани штурмур кремай креми штурмур барои доғи рӯ паи оператсияро равон тоза кардан баъд барои одамое ки қабурғоҳошон дард мешунанд ландабонӣ доранд барои ваё кремай хоб даиҷа хай вазалина инаш нигоҳ кунед даиҷа ҳатта шампуни причап чанд намуд шампуни причап ҳастад хоб бо ин иҷода ҳастад шампуни кокосови меган фамидагиана кокосови шампунай бо ини хели лимонови шампунай баъд даиҷа ҳастад бо омега витамини D3 омега 3 меган омега 3 ҳам ҳастад хоб дар ин иҷо ини зедаранта спрей барои резондани гумӯҳои зиёдӣ пашмои зиёдӣ мисол организм бадан бед нотрошида мисол намезанем хемешакӣ меравам хоб ини чиз барои ин акӯ барои занакои ман ина дар видео нагум ки оли бахтиёр хахтурат мешунанд ки ина намегӯм ина занако медонанд барои чи аст хоб дар ин иҷо дезодорант астад дар иҷо бошад духиҳо астад чанд намуд духӣ ина ҷойнамози киссагӣ астад попиҳо астад ана равғани чорни тимин астад эфиопский первый аҷиб тоза шад бо дар ин иҷонам равғани чорни тимин астад тоза хулоса кадометон даки иними чизо дар кор вай гап занем то Тоҷикистонам мебарем ини хели тасбиҳои электрони ини хели чалай ку чала электрони масалан ин тасбиҳай чалай дар шликет мезанӣ электрони ина бин чӣ хушрока ини хеле ҳай бо чи ай тамом хулоса ҳамин чизо кадомеш ки дар кор айтона бо мекунем ирӯз 12 ман ин видеоро ҳозир меплатам ин номери ватсап ма дар гӯш мемонам ам хеле монтаж намекунам меплатам шархи кадометон даки ҳамин дорӯҳо дар корай сраза занг занен то пага саатҳои 1 сумка ма ҷамъу гир накардам маҳкам накардам
خودم میگیرم میبرم تاجیکستان کدامت که در ناحیه‌های گردوبانای دوشنبه قرار دارن میتونن بیاین گیرن میبرن میتونن کدامایتون که ناحیه‌های دوردستن اما جای تاکسیاتون از دوشنبه که جایش میره زنگ میزنین اما جا میبرم در تاکسیاتون بار میکنم روی میکنم میروم اینجا این چیزی بود بیا